комиссияи тахассусии вазорати адлия ки тамоми вакилони мудофеъро санҷиш карда ва сипас барои фаъолияташон иҷоза медиҳад, раиси иттифоқи адвокатҳоро аз ҳаққи вакилӣ маҳрум намудааст. Саидбек Нуриддинов дар моҳи сентябри соли ҷорӣ дар анҷумани вакилони мудофеъ ба ин мақом интихоб шуда буд. ӯ 2 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтааст, комиссия қарорашро нисбат ба ӯ рӯзи сешанбе эълон намудааст. Комиссияи тахассусии вазорати адлияи Тоҷикистон аз оғози ҳафтаи ҷорӣ ба санҷиши адвокатҳо барои дарёфти мақоми вакилӣ шурӯъ кард. Ин тасмим барои дунболи тасвиби тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи фаъолияти вакилони мудофеъ дар Тоҷикистон гирифта шудааст. Ин тағйиру иловаҳоро вакилони Маҷлиси намояндагон рӯзи 4 ноябр қабул карданд. аъзои ин комиссия аз ҳисоби кормандони вазорати адлия, Донишгоҳи миллӣ ва Иттифоқи адвокатҳои Тоҷикистон иборатанд. Як намояндаи комиссияи тахассусии адвокатҳои вазорати адлияи Тоҷикистон ба шарти ифшо намудани номаш ба Радиои Озодӣ гуфтааст ки Саидбек Нуриддинов қаблан ҳамчун додраст дар мақомоти додгоҳӣ ё судӣ фаъолият дошта ва ба фармони раис ҷумҳур аз мақомаш барканор шудааст ва аз ин рӯ додани мақомоти адвокатиро ба ӯ рад карданд. гуфта мешавад, агар комиссияи тахассусӣ мақоми адвокатии Саидбек Нуриддиновро дар пайи муроҷиати ӯ дубора тамдид накунад, вай аз фаъолияти вакилӣ ва ҳам аз вазифаи раиси Иттифоқи адвокатҳои Тоҷикистон маҳрум хоҳад шуд. Саидбек Нуриддинов мегӯяд, 18 сол собиқаи адвокатӣ дорад ва бар асоси қонунҳои Тоҷикистон ҳамчун вакили мудофеъ фаъолият доштааст. ӯ гуфт, як гурӯҳи манфиатдор бо рад шудани мақомоти адвокатии ӯ аз тарафи комиссияи тахассусӣ мехоҳанд ӯро аз вазифаи раиси иттифоқи адвокатҳо барканор кунанд. ҳоло дар Тоҷикистон ҳудуди 2000 адвокат ё вакили мудофеъ фаъолият доранд. дар пайи тасвиби тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи фаъолияти вакилони мудофеъ, бархе аз онҳо гуфтаанд, ки ин қонун назорати аз болои корашонро шадидтар карда, бештар роҳи халосӣ аз вакилони гапнодаро ва ё вакилони парвандаҳои пурсарусадост. бар асоси ин тағйиру иловаҳо, афроди дорои душарвандӣ ва вакилони мудофеъи маҳкумшуда дар Тоҷикистон низ аз ҳаққи идомаи фаъолияти адвокатӣ маҳруманд.